ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумот дар номери имо ва сайти мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст баъдро мошинои советские ва нексиёи арзон ваз 2106, Toyota Camry ва Opel Astra G, Hyundai Sonata ва дигар намуд мошина аст ки бо нархҳои арзон ҷудо кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 163 сомонӣ. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед ва навора полисияш кунед. марҳамат, рафтем. яке мошини фурӯшии имрӯза аст баъдро Opel Astra G аст ки соли барои 2000 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка автомат, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. мошин нав хадавои кадаги, кондитсионер, электропакет, радной краска, салон тоза, балона, мошинча мегӯяд тоза кай омада бинен. ягон камбудӣ надорад. солона ҳуҷҷатош мегӯяд ҳастай. ҳама ҷош магнитофон, салонча, номероша мегӯяд қатиш метиҳем. дастрош насум дар кор мегӯяд ба хотири фурӯхтани нархи мошина 55 та гуфта бо арзон ам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. дӯстони азиз, бо барои одамони наличи арзон мешавад. мошин такси гаштагӣ нест, фақат мошин барои корҳои оилавӣ худчон гаштагӣ аст. мошинча мегӯяд тозаҳак. хоб, якум рақамошон аст тисел кор мекунад ва дуюм рақамошон рақамҳои расӣ аст ки дар ин рақамошон WhatsApp пайваст доранд. ҳама ҷош мегӯяд садфу алиш намешавад, то қасуми холӣ арзон мешавад. ба кадоми шумо ки лозим аст ҳар ду рақамошон кор мекунад, тисел ва рақамҳои расӣ дар ҳамин рақамошон тамос кунед. мошинчаи тоза, ҳама ҷош 100%, кондитсионер, электропакет, хадавои кадагӣ, марҳамат занг занед, арзон мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан ки бошад, марҳамат сурат маълумотшон рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар ватсап имо чӣ доред подписаш кунед. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Sonata аст ки соли барои 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. газаш простой, объем мотора 2 литр, коробка механика, саистани мошин мегӯяд нахаду. ҳуҷҷатҳои мошин меканики буд шудага, баъдро салон тоза, электропакет, кондитсионер, хоб хадавои ақиб кадага пеш мегӯяд камтар мондага мегӯяд, балони пеш мегӯяд пачка, балони ақиб мегӯяд зимняя, средняя. мошинча мегӯяд тоза кай омада бинен, на дастрош нисбат бо нархи арзон метиҳам. нархи мошина 25 000 гуфтам бо арзон мешавад. ин мошин баъдро дар шаҳри Роғунда қарор дорад. 25 та бо конкретно одамони харидорда арзон мешавад. то қасумакӣ мегӯяд алиш намешавад. ба кадоми шумо ки лозим бошад дар рақамошон аст тисел кор мекунад, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша мегиред. наличи суда баъдро бо арзон мешавад. 4 диска, салон тоза, ҳама ҷош беҳтарин ҳолат даҳем. ба кадоми шумо ки лозим бошад занг зада дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. дӯстон ва бародарон, ба кадоми шумо чӣ хели мошине ки дар кор аст дар комментара нависед. мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда баъри шумо видео мекунем. лайкотон назарен дариқ надорем ва силкаи навори моро имконият бошад дар WhatsApp, имо, Telegram, Facebook чизе ки доред силкаша подписаш кунед. раҳмат барои дастгирии хабартон. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Camry аст ки американка соли барои 2007 солае ки судифурӯш тоқа бензини холӣ, объем мотор 2.4 литр, коробка автомат, саистани мошин мегӯяд беҳтарин. кондитсионер, электропакет, 4 диска, 4 балони пачка, ҳолат мегӯяд беҳтарин. мошини шаҳрия мегӯяд, яъне такси гаштагиша накута. мошин мегӯяд тоза, фақат барои кор рафта омадаанд. американкаи тоза баъдро мошинчаро мегӯяд омада аз пеш бинен, ҳама ҷош кор мекунад. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 88 та бо арзон мешавад. 2007 сола неки сайсияш баъдро ранги солҳои 2011-2012 ҳамин хел сайсияи тозаак аст. ҳай одам мефаҳми худаш дидааст ки чӣ хел мошин тозаакай. ба кадоми шумо ки маъқул аст дар рақамошон аст тисел кор мекунад, аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраша мегирем. одамое ки наличи мегиранд арзон мешавад. ҳолати мошин беҳтарин, лекин нашод ҳуҷҷат ягон чӣ гуфтагӣ нест, мумкин дора надора, инаша аниқ карда мегирем. маълумотҳои бештар аз рақамҳои поён буда.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон Mercedes-Benz C-классаки сечка соли барои 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотори 1.8 литр, коробка механика, системаи мошин бадрон беҳтарин. Мошин мега кондитсионер дорад, кор мекунад, танировкаш мега то охири сола, ҳуҷҷат мега то охири сола срок дорад, мотор мега беҳтарин 100%, кузов тоза. Хоб гази евро 4 та балон мега пачка, монитор, задни камера, самбуфер, ҳамин хел вариантом ҳастае. Хоб айни ҳол дар шаҳри Бохтар Қурғотепа қарор дорад ва нархша гуфтасе 48 бо арзона мешавад. Хоб ягон опелои седанам бошад мегад, вариантҳои алишам дорад, ба ҳамин хел мошино гуфтиян. ҳамин хел кадом метавонад агарам хеле вариант дошта бошен пешниҳод кунед. Рақамошон мегафон мошин дар шаҳри Бохтар 48 барои одамон дали чи арзон мешавад. 4 та электропакет ҳама ҷои мошини тозаҳакай хай радной краска дигар маълумотча мегирен. Чӣ хеле хусусият аст ки танировка ҳуҷҷат ҳамаш бо срок дошта. Мошин нархша бениҳоят арзон гуфта хай фақат солаш 95 астае. Марамат занг зане қачон суҳбат кунед ва маълумоти иловагиша худтон гиред. Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон Daewoo Nexia астае ки светои сафед соли барои 1997 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотори 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин бадрон нахаду. Балон средни 4 диска, электропакет, радной краска, магнитофон, мошинчаи бадрон нахадвае. Нашуд ҳуҷҷат хадавои задаги пуштаги ягон маълумот надодия хай кадом ки мехарен бештар маълумоти пурра аз рақамҳои поён будааам. Ин мошин дар душанбаи пойтахт қарор дорад ва нархша офисан 10,000 сомонӣ бадрон бо одамони наличита арзон мешавад. Кадоми шумо аз сирата душанбе агар некси хар ки бошен ин ҳамин рақамошо вавилон аст, аз ҳамин рақамо бештар маълумотша мегиред. ҳуҷҷат неки баъдо наистиян ки бучидаги бдай неки нашуд хадавой ва пуштагиш нагӯ чида гуфтем, фақат ҳуҷҷаташ бучидаги бдай инҷа наиста бидем мо навдидем. хай мошинча соза мега соҳибшон марамат бо занг зане бештари маълумотша аз соҳибашон гиред. Шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон бояд тега астае ки Mercedes-Benz C-класса сечка объёмни соли барои 1999 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотор 2 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарин бадрон, кузов тоза. Цвет мега чернила, мотор нав, коробка 100%, кузов тоза, балон мега ҳар чорош мега 95% мега соҳибшон 4 диска, хадавои кадаги 4 та электропакет, люк дорад мега люкаш кор мекунад. Салоншам тоза ҳай омада мега аз пеш бинен. Мошинча мега мошинчаи шаҳрия мега беҳтарин ҳолатае. нархша 57 гуфтесам бо арзонтарам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. ҳамин шаҳри Хуҷанда мегад мошин гаштаги астае тозакай 57 бо савдо ҳам дорад. дӯстон азиз ба кадоми шумо ки лозим бошад аз территорияи шаҳри Хуҷанд мошинчаи хуб астае ва рақамошо тиселае марамат бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо занг зада пурсен. агар шумо дохам хайр рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо, квартираҳо чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат шумо ҳамин хел сурат маълумот чорӣ кунед дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. лайкотона фаромӯш накунед гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, Facebook чиз доред силкаша поделитсияш кунед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон ВАЗ 2110 ҳастае ки мошинои советски молодёжни сайстани беҳтарин мошин бадрон як даст гаштагиае. соли барои 2001 солае ки сӯзишвораш бензини холӣ, авио мотор 1.5 литр, коробка механика, сайстани мошин беҳтарин. мошин мега як даст гаштагиае. 4 та балон пачка, салон тоза, ҳуҷҷат 1 сола дорад, меличовка хай мегад кам-кам кор дорад, меличовкаи худтон мекунед. мошинча мега 100% беягон камбудӣ, хоб бисёри бад арзоне, камтар мега арзон мекунад, нархша 14500 сомон гуфта, камтар мегад арзон мекунед ва ягон вариантҳои хуби алиши ҳам шумо мегад пешниҳод кунед кадомаша худашон интихоб кунад. вариантҳои алиши дорад фақат бар ягон мошинои созтар. ин мошин баъдо дар душанбе қарор дорад ва ин рақамошо тисел 14500 сомонӣ боз арзон мешавад. илтимос ва хоҳиш кардам ки беҳуда мегад занг назанам барое ки одами коргарае, фақат барое ки одамоне ки алиши хуб доранд ва ё ки сумкати мехаранд беҳуда мегад нороҳат накунанд. дӯстони азиз чӣ маълумоте ки соҳибшон додагӣ буд маомро пешкаш нокарде хай худато фикр карда баъд қадишон тамос гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Саибадрон ҳаштум мошини фурӯшӣ бояд тега астае ки мошинои советски ВАЗ 2106
советский ва молодежный соли барои 1984 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авбио мотор 1.6 литр, коробка механикае, системи мошин мега беҳтарин мошин бадрон. Агар солшам кӯна бошад, неки мошинча мега нахадвай ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳои мошин бучидага, салоншам тоза, балон ҳолати корӣ. Мошина хаяк мойка мекунӣ, дига 100%. ҳуҷҷат мекунӣ ва я мойкаш мекунӣ, мегири газ метӣ. нархшам мега 7000 сомонӣ гуфтасем, бо арзонтарам мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан бадрон. муомилаи хубаш мега дар назди капоти мошин арзон мешавад. мотор мега беҳтарин мега айҷуз заводин мешавад, мегири газ метӣ. баъд дӯстоне ки аз ҳам территорияи Истаравшан ки лозим бошад, марамат занг занед, рақамошон дар поёни видео. хоб дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхари рекламаҳои мошино агар барои фурӯшӣ дошта бошед, ягон мошини техника, хонаҳай, заминаи, квартира чизе ки набошад, марамат сурат маълумот шуда кунед. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкотона гузорем фаромӯш накунед ва силкаи навора подписатш кунед. дӯстони азиз, дар имрӯза навор ҳам мошини фурӯшӣ доштам ки пешкаштон кардем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.